давраи синни 37 солагӣ вақти шукуфоии эҷодиёти кӯдакон аст. дар ин синну сол тасаввуроти онҳо ҳудуд надорад. қутии холӣ мумкин аст дар назарашон киштӣ шавад. хазонҳои дарахт, пулҳои тиллоӣ, худи онҳо шоҳзода ё хонуми афсонавӣ. падару модар бояд ин қувваи эҷодиро дастгирӣ намояд, на хомӯш. барои ин ба кӯдак шароити эҷодкориро фароҳам оваред. масалан, ашёи оддие чун коғазу қалам, қайчӣ камхарҷ аст, вале барои фарзанди шумо воситаи сохтани дунёи нав мегардад. як кунҷи хонаро ба гӯшаи ҳунар табдил диҳед. имкони доғ кардани девор набошад. ҷое ки ӯ бо рангҳо расм кашад, бо пластилин ҳайкалча созад ва озодона эҷод кунад. албатта дар аввал вай деворро ҳам олуда мекунад ё ашёҳоро мебурад, вале ин ҷузъи омӯзиш аст. барои аз ҳад набаромаданаш назорат кунед, аммо сахт маҳдуд насозед. бозиҳои таҷассумӣ низ эҷодкориро парвариш медиҳанд. масалан, вақте кӯдак бо лухтакҳояш хонабозӣ мекунад, якеро оча, дигареро кӯдак мепиндорад. дар асл ӯ нақшофарӣ мекунад. шумо метавонед ҳамроҳ шавед. бигзор ӯ модар бошад ва шумо кӯдак. бубинед чӣ гуна рафтор мекунад. ин на танҳо шавқовар аст, балки фаҳмиши шуморо аз ҳолати равонии фарзандатон зиёд мекунад. масалан, шояд маълум шавад ки аз модараш нусха бардошта ӯро танбеҳ медиҳад. пас ин чиро мефаҳмонад? ё бозиҳои ба монанди дуконбозӣ, шумо харидор, ӯ фурӯшанда. инҳо малакаҳои иҷтимоиро низ таълим медиҳанд дар баробари эҷодиёт. эҷодкорӣ фақат дар рассомию ҳайкалтарошӣ нест. овозхонӣ, рақс, мусиқӣ низ ҷолибанд. агар кӯдак дилаш суруд мехоҳад ё ба мусиқӣ ҷастухез мекунад, ӯро дастгирӣ кунед. шояд шумо худ ягон соз менавозед. фарзандатонро омӯзонед. танҳо як чиз муҳим аст: фишор наоред. бояд эҷодкорӣ барои кӯдак лаззат ва бозӣ монад, на вазифаи иҷборӣ. масалан, агар имрӯз табъаш нест ранг кашад, маҷбур накунед. шояд фардо худаш мехоҳад. зимнан баъзе волидон зиёд ба ҷониби таълими академӣ майл карда ҳунару эҷодро сарфи назар мекунанд. аммо тадқиқотҳо нишон медиҳанд, ки эҷодкорӣ зеҳни кӯдакро ҳаматарафа инкишоф медиҳад. ҳатто дар фанҳои дақиқ ёрӣ мерасонад, чунки фикрро чандсамта месозад. пас бо боварӣ бигузоред фарзандатон рассом, наққош, сурудхон ё ихтироъкори хурд бошад. фарзанди шумо ба кадом навъи эҷодкорӣ ҳавас дорад? расмкашӣ, рақс ё овозхонӣ? шумо чӣ гуна ин ҳавасро пуштибонӣ менамоед? оё худатон дар бозиҳои эҷодии ӯ иштирок мекунед? шарҳи худро дар комментария ба мо нависед. сарпарасти барномаи мо бошад ширкати Linda Wit аст. میکند لیندا یوسف ایمونیتت رو بلند هر کسی خدا بود حتما میشود بسانی